ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархи наво. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошен, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ пеши мошинбозор. 2 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хона без ремонт коробка аст. сӯроч нафурӯхта мешавад. нархаш 120 000 сомоняи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, маҳаллаи зарафшон. 5 сотиқ заминай, 6 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 300 000 сомоняи бордаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бордаро ба квартира. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри пухтар, қурғонтепа. 8 сотиқ заминай, 5 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. хона дар наздикии мактаб, банлиса, магазин. нархаш 350 000 сомоняи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, наздикии бозор. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. хонаро сӯроч нафурӯхта мешавад. нархаш 230 000 сомоняи бордаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бордаро ба мошин. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб. 24 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, оғил ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. хонаро фавран фурӯхта мешавад. дарахтҳои мевадиҳанда. нархаш 280 000 сомоняи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон. 10 сотиқ заминай, 3 дар хона, веранд. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, оғил, падвал ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст.
нархаш 130,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 7 сотиқ заминай хона дуошонага, 7 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ, ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. хонаро сурочна фурӯхта мешавад дар наздики рӯи калон. нархаш 270,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, 4 микрорайон, духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 64 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. доми 14 ошонага. хона дар наздики мактаб Садик рӯи калон. нархаш 245,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, духонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 55 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад дар наздики мактаб масҷид Садик магазин. нархаш 300,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон, духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 56 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 285,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 28 микрорайон, 6 сотиқ заминай, 9 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ, ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. 180 квадратный метр дар наздики мактаб рӯи калон. нархаш 800,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен.
алло нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. Хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. Хай.